شکفتن تو هم شکفته خندیده گفته رقصیده گفته بالیده گفته با من بمانی بالیده گفته با من بمانی. تو را از دور میبینم چه حاصل و پهلویت نمیشینم چه حاصل تو را از دور میبینم چه حاصل و پهلویت نمیشینم چه حاصل درختی حسن تو گل بار کرده از آن گل ها نمیچینم چه حاصل درختی حسن تو گل بار کرده از آن گل ها نمیچینم چه حاصل. ستاره نیم شب شبیا نداره کمر باریک مرا بگانه داره ستاره نیم شب شبیا نداره کمر باریک مرا بگانه داره کمر باریکی 18 سال عرب اشارت از درون خانه داره کمر باریکی 18 سال عرب اشارت از درون خانه داره. شب خون زد و جانم لشکریش فتادم در میان کشوریش شب خون زد و جانم لشکریش فتادم در میان کشوریش رسید نام بلا میان سیه موی نوشتم روز تا شب دفتریش رسید نام بلا میان سیه موی نوشتم روز تا شب دفتریش نوشتم روز تا شب دفتریش نوشتم روز تا شب دفتریش. شماتون بخیر تماشابینان عزیز. 19 апрели соли 1950 яке аз ситораҳои дурахшони тоҷик, яке аз шахсиятҳое ки мо нобаста ба оне ки феълан дар қайди ҳаёт нестанд, вале ҳамеша садояшро гӯш мекунем ва дӯст медорем ва яке аз шахсиятҳое ки то кунун таронаҳояшонро бозхонӣ мекунанд ба дунё омаданд. Ин шахсияти бузург, ин ситораи дурахшони миллати тоҷик Дӯстмурод Алиев аст. Ва мо низ ин барнома тасмим гирифтем ки ёде аз ҳамон давраҳо бикунем, аз давраҳое ки як ҷавоне рӯи саҳна омад, як ҷавоне бо иродаи матин, бо садои қавӣ ва вобаста ба ҳамин дӯстони иззатманд мо ҳунармандонро аз ноҳияи Файзобод даъват кардем, аз филармонияи халқии Файзобод, ҷое ки ҳамеша ёди ин ҳунарманд мекунад, ёди садои аз ҳунарманд аст ва шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Саломат бошед. Чун аз Дӯстмурод Алиев гуфтем ва бовар дорем ки ҳамеша ёди ӯ дар филармония ҳаст, дар гурӯҳи ҳунарие ки кор мекунед ҳаст. Дуруст қайд кардем. Ҳама сола 19 апрел ёдбуди устод шодравон Дӯстмуроди Алиро қайд мекунанд ва ҳама мухлисони шодравон Дӯстмуроди Алӣ аз ҳар гӯшаву канори диёрамон, мамлакатамон ба ноҳияи Файзхезу Файзрези Файзобод ташриф меоранд. Як чорабинӣ бо ҳашамате баргузор мегардад ва ҳамаи шогирдон, пайравони ӯ дар он ҷо барномаи консертӣ доир намуда баромадҳо мекунанд ва аз эҷодиёти устод сурудҳо месароянд. Ҳамасола бо дастгирии мақомоти иҷроии ноҳияи Файзобод ин чорабинӣ баргузор мегардад бо кӯмаку дастгирии онҳо ва порсол бори аввал бо дастгирии раиси ноҳия конкурси дӯстмуродсароён эълон гардид, ки дар он ҷо як маблағи муайяне ҳам низ ҷудо шуда буд. Хоб, ва дар он ҷо аз тамоми гӯшаву канор ҳунармандон иштирок доштанд ва соҳиби мукофотҳои пулиам гардиданд. Киҳо иштирок карданд? Ҳунармандони касбӣ буданд ва ё ҳаваскорон буданд ва ё шогирдонашон? Ҳам ҳунармандони касбӣ ва ҳам ҳаваскорон ва ҳам шогирдонашон иштирок карданд. Ин мазмун барои як маротиба баргузор шуд? Ба гумонам ки барои як маротиба нест, чунки ин тасмиме ки раиси ноҳия гирифтааст, мо албатта боварӣ дорем ки боз дар оянда ҳам идома меёбад ва чеҳраҳои нави ҳунарӣ ҳам низ рӯи саҳна меоянд дар лаҳни сарояндагии устод Шодравон Дӯстмуроди Алӣ. Ва воқеан ҳам бубинед, ҳамин минтақаи Файзобод чӣ қадар эҳтироми хоса доранд ба ҳамин ҳунарманд. Новобаста ба оне ки хело барвақт аз дунё рафтанд, ҷавон буданд, аммо ҳамин эҳтиромашонро мо эҳсос мекунем миёни мардуми минтақа. Дуруст аст ки ҳамаи мардумон дӯсташ медоранд, аммо дар ноҳияи Файзобод эҳтироми хоса доранд. Бубинед ки озмунҳо баргузор мекунанд ва бубинед филармония ҳаст ба номи устод Дӯстмурод Алиев. Ҷамоати деҳоти калонтарин ҷамоат аст ва нимпайкарааш гузошта шудааст дар ҳамон деҳае ки таваллуд шуданд ва мактаби санъати махсусе ҳаст ки ба номи устод бахшида шуданд. Воқеан ҳам ман гумон мекунам ки ин гуна ҳунармандон бояд ҳамеша васф шаванд, ҳамеша ёд карда шаванд. Ҳамин тавр не? Бале. Оҳанги ҷаззоб, садои марғуладор ба дили шунаванда роҳ меёбад ҳама вақт. Лекин барои ба дили шунаванда роҳ ёфтан бисёр меҳнати зиёд кардан дар кор. Он овозе ки вай дошт ба дили мардум тез роҳ ёфт. На танҳо дар ноҳияи Файзобод қадр мекунанд ӯро, балки дар тамоми ҷумҳурӣ, саросари ҷумҳурӣ Шодравон Дӯстмурод Алиро қадр мекунанд. Биёед дар идома як таронаи дигар пешниҳод кунем ва баъдан барномаро идома диҳем. Бисёр хуб. Кадом таронаашонро? Як таронае ки дар даври шӯравӣ ин оҳанг бо суруди Комсомоли Ленинӣ, фарзанди бебоки ватан машҳур буд. Ин суруд суруди солҳои донишҷӯии устод буд. Ман инро аз забони бародараш устод Раҷабмурод Алиев шунидам. Онҳо ба ман гуфтанд ки ҳамин хел, ва мо хурд будем албатта. Он солҳо бо ҳамин суруд машҳур шудам. Ин суруд дар радио пахш гашт ва баъдан дар матбуот пахш гашт. Расмҳои онҳо ва мақолаи бо номи бародарон Алиевҳо баромад, Комсомоли Ленинӣ, газетаи Комсомоли Ленинӣ. Ман ин таронаро дар дилу дидаи худ ҷой додам, чунки ман хонандаи синфи 8-9 будам. Дар дили ман ҷой гирифт. То ҳол куҷое ки намеравам дар гӯши ман садо медиҳад. Ба назди устод Ҷурабек Мумиев рафта, шоир, нависанда рафтам ва илтимос кардам ки дар ҳамин оҳанг ба ман як шеър эҷод кунед шумо. Устод Ҷурабек Муминов ҳам не нагуфта ба ман як шеър дар ҳамин мусиқӣ навишта доданд ва ман онро бо ин оҳанг ҳозир месароям. Насиб бошад. омадам бар даргаҳат эй ёр пазмони туям омадам бар даргаҳат эй ёр пазмони туям шукр мегӯям аз дил шаб хоса меҳмони туям. شب خاص مهمان تویم. صد چمن گل کرده است امروز مشتاقی وصال، صد چمن گل کرده است امروز مشتاقی وصال، لیک من مشتاق گل های گلستان تویم. لیک من مشتاق گل های گلستان تویم. بلبلان مستی جمال باغ گل ها گشته‌اند، بلبلان مستی جمال باغ گل ها گشته‌اند. من از آن یک بلبل زار و غزل خوان تویم، من از آن یک بلبل زار و غزل خوان تویم. یاری بی پروا چرا از در میگوی سخن، تو نمیدانی مگر دارو و درمان تویم، تو نمیدانی مگر دارو و درمان تویم. راز دل داری اگر قلف دلت را باز کن، راز دل داری اگر قلف دلت را باز کن. این زمان از جان و دل در بند فرمان تویم، این زمان از جان و دل در بند فرمان تویم. حاجتی دیگر نما از غیر آن که گویمت، حاجتی دیگر نما از غیر آن که گویمت. جان شیرین منی جان تویم، جان تویم، جان شیرین منی جان تویم، جان تویم. дӯстони иззатманд, шумо барномаи хотираҳоро тамошо карда истодаед ва мо имрӯз аз ҳунарманде ёд мекунем, ки исмаш, садояш, маҳораташ, офаридаҳояш барои ҳамеша дар зеҳни мардум сабт шуда. Таронаҳое ки зебо ҷовидона сароида шуданд, як садои марҳолатдор, як садои ҷовидона ва вобаста ба хотироти устод мо имрӯз ҳунармандонро аз филармонияи халқии ноҳияи Файзобод даъват кардем, зеро дар миёни ин ҳунармандон нафароне ҳастанд, ки бо таронаҳои устод хеле алоқаманд ҳастанд. Масалан, яке аз нафарон навозанда ҳастанд, ки ҳамроҳашон солиёни зиёд бо ҳам буданд, дар маҳфилҳо буданд, дар маъракаҳо, дар барномаҳои консертӣ бо ҳам таронаҳо эҷод мекарданд. Дигаре хеле ёдҳои ширин доранд бо устод, ки чӣ гуна таронаҳояшонро гӯш мекарданд. Ва севумин дар ҳавои таронаҳои ӯ, дар ҳавои таронаҳои зебояшон ба воя расиданд. Бинобар ҳамин ҳам мо ин гурӯҳи ҳунармандонро ҳамин лаҳза дар барномаамон ҷамъ омадем ва бори дигар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. Чун аз ин ҳунарманд мегӯем, аз ин гуна маҳорату истеъдод мегӯем, ин гуна ҳунармандон дар саҳна Кам пайдо мешаванд ва ҳамин гуна чеҳраҳо фаромӯш намешаванд ҳеҷ гоҳ. Дӯстмурод Алиев низ аз ҷумлаи ҳамин гуна ҳунармандон аст ва гуфтем ки бубинед ки чӣ гуна аз дунё барвақт гузаштанд, дунёро тез тарк карданд, аммо ёдашон монд, офаридаҳояшон монд. Ҳангоме ки худи шумо бозхонӣ мекунед, ёди устод пеши назар меояд. Гуфтед ки хеле хурд будам. Чун аз ноҳияи Файзобод ҳастед, бо устод боре вохӯрдаед? Бале, бо устод ҳамкорӣ мекардем, бо устод якҷоя маъракаҳо мерафтем, нозукиҳои санъати сарояндагиро аз устод меомӯхтем. Хоб, ба мо тавсияҳои хуб медоданд. Вақте ки мо аз маъракаҳо бармегаштем, он кас бисёр шахси хоксор буданд, бисёр шахси ҳалиму меҳрубон буданд. Рафтори хубе доштанд ки ба камбағалон дасти кӯмак дароз мекарданд, ба маъюбон дасти кӯмак дароз мекарданд. Бисёр дӯстдорони зиёд доштанд. Шабу рӯз қариб ки дар ҳамун хонаи зиндагӣ мекардагимон набудем. Ба маъракаҳо зиёд даъват мекарданд, мерафтем. Хотираҳоеро ки аз забони бародараш устод Раҷабмурод Алиев шунидам, онҳо мегуфтанд ки ӯ ёдрас шуд ки устод Бозор Собир дар осоишгоҳи Хоҷаоби Гарм истироҳат мекарданд. Устод Шодравон Фаттоҳ Одинаев ва устод Шодравон Қиёмиддин Чақалов, бародари он касон Раҷабмурод Алиев, ба хабаргирии устод Бозор Собир мераванд. Баъд устод Бозор Собир мегӯяд ки хайр, рафта як ҷо менишинем, суҳбат мекунем. Дар осоишгоҳ як дайро мерафтааст, ҳамин хел дайро мерафтааст. Рафта дар таги ҳамун дарахт менишинанд. Бозор Собир аз Шодравон устод Дӯстмуроди Али эҳтиромона хоҳиш менамояд ки Дӯстмуродҷон, як месароидед. Ва устод дар ҷавоб мегӯяд ки мо асбоби мусиқӣ наовардем, устод. Дар ҳамин ҳолат Қиёмиддин Чақалов мегӯяд ки ман дар мошин асбоб дорам. Устод Қиёмиддин Чақалов дар мошинашон доимо думбура мегардонданд ва гурғулиро бо забони русӣ месароиданд. Думбураро гирифта оварда, ҳамон ҳолатда устод Дӯстмуроди Алӣ бо думбура шаҳд месарояд. Аз он тарафи дарё дарахтон, боғ. Вақте ки устод Дӯстмурод месарояд, аз он тараф садои булбул мебарояд. Садои булбул ниҳоят баланд шудан мегирад. Устод аз ин тараф месарояд, булбул аз он тараф месарояд. Оҳиста оҳиста булбул парвоз карда омада дар болои дарахте ки дар зери он устод бо ҳамроҳии устод Бозор Собиру Фаттоҳ Одинаев нишаста буданд, менишинад ва бо навбат нағмасароӣ, сурудхонӣ мекунад. Ҳам устод месарояд, ҳам булбул месарояд. Устод Бозор Собир мегӯяд ки Дӯстмуродҷон, ҳамин булбул бо шумо баҳс карда истодааст. Хуб, бинед ки садои хуш, садои марғуладор ҳатто паррандаҳоро ҳам низ, паррандаи хушхон ҳамро ҳам низ ба худаш ҷалб карда гирифта овардааст ки ин як муваффақияти ҳамон сароянда буда, устоди мо буд ва истеъдоди худододӣ дошт. Мактаби устод Дӯстмурод Алиев то ҳол идома дорад ва дар оянда ҳам низ идома хоҳад ёфт. Ҷавонони болаёқате ки рӯи саҳна омадаанд дар лаҳни устод Дӯстмурод Алиев хеле зиёданд ва ҳоло шоҳиди он мегардед ки яке аз онҳо Файзалӣ Ашуров бо лаҳни устод Дӯстмурод суруди Дӯстмурод Алиевро месарояд ва пешкаши шумо мегардонад. Марҳамат бошад. مقابل دو چشمت، دو چشم سیاه نشسته، با کمین زلف لیلا پایش همه جا بچه نشسته، با کمین زلف لیلا همه جا بچه نشسته. Кафи дасти нозанинам баҳино чӣ зеб дорад. Кафи дасти нозанинам баҳино чӣ зеб дорад. То ба лавҳи нуқраи хом варақи тилло кашида. То ба лавҳи нуқраи хоме варақи тилло кашида. Чӣ шавад ки гар сари худ сари зонуям биниҳӣ. Чӣ шавад ки гар сари худ сари зонуям биниҳӣ. То ба хоби ноз бошӣ мани бенаво нишаста. То ба хоби ноз бошӣ мани бенаво нишаста. Ба муқобили ду чашмам ду чашми сиёҳ нишаста. Ба камини зулфи лайлоҳояш ҳама ҷо ба ҷо нишаста. Ба камини зулфи лайлоҳояш ҳама ҷо ба ҷо нишаста. Тамошобинони азиз, имрӯзи барномаро бахшидем ба ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Дӯстмурод Алиев ва бояд бигӯем ки имрӯз дар барномаамон қарор доранд ҳунармандон аз филармонияи халқии ноҳияи Файзобод ва айни замон як таронаи зебои устодро ки ба муқобили ду чашм унвон мешавад бозхонӣ карданд ва ин тарона дар солҳои 82 маъруф буд. Устод, ҳамин тавр? Бале, ин тарона ба монанди таронае ки дар миёни маҳфил духтари зебо ҳам нишаста будааст, ҳамон ҷо як шоир бо ҳамроҳии устод Дӯстмурод Алӣ дар ҳамон ҷо суруд эҷод мекунанд ва ҳамон ҷо оҳанг пайдо мешавад. Дар миёни маҳфиле як моҳи тобон дидам, дар сари рухсорааш холи намоён дидам. Хоб, пайдоиши ин суруд ҳам вақте ки маъракаро мегузарондем, дар он ҷо духтарои зебо бисёр буданд, мардум ҳамин хел бо шавқ тамошо мекарданд, шабонарӯзӣ буд. Дар ҳамин ҳолат як духтари зебое ки чашмсиёҳи зебо як дастагула оварда ба устод Дӯстмурод Алиев дод. Баъд аз маърака дастагула мебинем, дар дохилаш мактуб, мактуб навиштагӣ ва устод вая ба мо иҷозат надод ки хонем, худаш ҳамин мактуба хонд ва як ҳафта пас ҳамин суруд пайдо шуд. Баъди ҳамун дастаи гула гирифтан ва гуфт ки ин суруда ман шогирд ба хотири ҳамин дастагуле ки овардам ба ман духтарак супорид, ман ҳамин сурудро эҷод кардам. То ҷое мо медонем, устод бо шоирон, бо ҳунармандон, бо аҳли санъат бисёр ҳамнишин буданд. Ҳатто ҳамон дар ҳавлие ки зиндагӣ мекарданд, аз пушти ҳамон ҳавлӣ як утоқи махсусе буд ки унҷо бисёр бо ҳам менишастанд. Шумо дар ҳамин гуна маҳфилҳо будед? Дар хонаи устод бо ҳамроҳии устод нишастед? Бо ҳамин гуна маҳфилҳо дар хонаи устод нанишастем ва дар хонаи Исо Раҳимов нишаста будем ва дар он ҷо дар маърака тамоми шоиру нависандаҳо дар он ҷо буданд. Ҳатто ровии футболи Помир Нарзулло Латипов низ ҳамон маъракаро барандагӣ мекард. Дар хона баъди маърака нишаста устодро аз бари боло бурда шинонда, дар паҳлӯҳои он болиштҳоро гузоштанд Ва хоксории устодро бинед, ки ҳамин қадар ҳамин хел маҷбур мекард, ки ман аз боло намегзарам, аз шумо боло наменишинам. Лекин онҳо аз дӯстдории Дӯстмурод ҳамун устодро, Шодравонро гирифта бурда аз бари боло менишонданд. Мо дар филармонияи халқӣ аз хотираҳо агар хотирасон шуданӣ бошем, дарҳол ба назди бародари устод Раҷабмурод Алиев рафта аз он маслиҳатҳо мепурсем. Ва аз забони ӯ гуфтаниам, ки дар даври шӯравӣ устод Боқӣ Раҳимзода ва устод Мирзо Турсунзодаро қаҳрамони меҳнати социалистӣ Пулод Абдураҳмонов дар давраи ҳосилғондорӣ, чунки ноҳияи Файзобод ноҳияи картошкапарварӣ мебошад, ҳосилхез мебошад, мевааш низ хуб аст. Он давра Пулод Абдураҳмонов устод Боқӣ Раҳимзода ва Мирзо Турсунзодаро ба он ҷо даъват карданд ва устод Боқӣ Раҳимзода хоҳиш кардааст, ки устод Дӯстмурод Алиевро дар маърака даъват кунед ва ба мо суруд хонанд. Ва устодам рафта ба онҳо суруд хондааст, хотири онҳоро шод кардааст. Аз ин ба хулосае омадан мумкин, ки мардум ташнаи овози марғуладори устод буданд. Бале, ҳатто ба маҳфилҳое, ки берун аз ноҳияи Файзобод мерафтанд, масалан ба минтақаҳои Кӯлоб, ба Хатлон, мегӯянд, ки ҳатто болои дарахтон, сари деворҳо мардум баромада то дер садои устодро гӯш мекарданд. Хеле дар минтақаҳои дигар мухлисони зиёд доштанд ва ин ҳам аз ҳамон қудрати садояшон аст, аз қудрати маҳораташон ҳаст, ки мо феълан номашонро мегирем, таронаҳояшонро дӯст медорем, ки бишунавем. Ва аз миёни оилаашон мебинем, ки фарзандашон феълан ҳунарманд ҳастанд, ба садои падар садояшон хеле монанд аст. Муҳим ин ки гуфтем, чанд маротиба таъкид кардем, ки устод хеле барвақт дунёро падруд гуфтанд, бемор шуданд, аз ин дунё ки рафтанд, вале муҳим номашон монд, хизматҳояшон барҳадар нарафт, дар дили мардум монд, офаридаҳояшон то садсолаҳои дигар боқӣ хоҳад монд, зеро ки он садо, он таронаҳо дар 100 сол ман гумон мекунам, ки як маротиба такрор мешавад, ба дунё меояд. Ва ҳоло ки мо ба интиҳои барнома наздик мешавем, дар интиҳо биёед як таронаи дигаре пешниҳод бикунем. Чӣ тарона мехонем ва кӣ мехонад таронаро? Саҳар мегуфт булбул боғбонро, дар ин боғ ҷуз ниҳоли ғам нарӯяд. Ба пирӣ мерасад хори биёбон, вале гул чун ҷавон гардад бимирад. Шумо дуруст қайд кардед, ки устод дар айни ҷавонӣ дунёро падруд гуфт. Гарчанде ҷавон ҳам дунёро падруд гуфта бошад, лекин аз худ як ашъори бузурге боқӣ монд. Садсолаҳо дар байни мардум сурудҳои ӯ садо медиҳанд ва ҷавонон аз он меваи шаҳдбори устод Шодравон Дӯстмуроди Алӣ доимо баҳрабар мешаванд. Яке аз он ҷавоне, ки пайрави падар аст, ин Наврӯзи Дӯстмурод мебошад, ки ҳоло як суруде барои шумо месарояд. Марҳамат. Маро масти май ғам карду бигрехт, дилам ро ғарқи мотам карду بگرفت. دریغا ساقی افسونگری من، شب افسون به جامم کرد و بگرفت. Афсунгари ман шаб афсун ба ҷомам карду бигрехт. Омад зебарам ханда ба лаб бӯса талаб маст бар домани пиндори мани май зада биншаст. Омад зебарам ханда ба лаб бӯса талаб маст бар домани пиндори мани май зада биншаст. Лабҳо шароби сухани ишқ фурӯ рехт, лабҳо шароби сухани ишқ фурӯ рехт. Бар ашки ниёзам раҳиде во нагари бас, бар ашки ниёзам раҳиде во нагари бас. Он турки сиёҳ чашм ки тарки дили мо гуфт, боз омаду ҳар аҳд ки бастам ҳама бишкаст. Он турки сиёҳ чашм ки тарки дили мо гуфт, боз омаду ҳар аҳд ки бастам ҳама бишкаст. Гуфтам ки дигар дар сари ман шури ғамат нест, бар чашми ман овехт нигаҳаш гуфт бубин ҳаст. Гуфтам ки дигар дар сари ман шури ғамат нест, бар чашми ман овехт нигаҳаш гуфт бубин ҳаст. Хандиду аз он чашмаи хуршед шараҳарехт, дил зара сифат боз ба он силсила пайваст. Хандиду аз он чашмаи хуршед шараҳарехт, дил зара сифат боз ба он силсила пайваст. Омад зебарам ханда ба лаб бӯса талаб маст, бар домани пиндори мани маҳи зада биншаст. Омад зебарам ханда ба лаб бӯса талаб маст, бар домани пиндори мани маҳи зада биншаст. Май зада биншаст, май зада биншаст.